Апай Чарос, салом алейкум. Ассалому алайкум. Созин, тинҷ, саломаттон хубай? Саломатиё хуб, зиндагиё хуб. Имрӯз румол бастен, охир ҳамин мардум мегум, гуфтанд: «Мусулмон шав, мусулмон шав, ё биё мусалмон шав, ё маро насоро кун», гуфтан. Ман мусалмон шудем. Мусулмон шудаистем, ба наздики ҳиҷоб мепӯшам, баъд Тоҷикистон мерам. Оҳиста оҳиста мешад, Москваям сразу нашудагӣ буд. Тоҷикистон 30 сол дорад, ҳамин аҳвол наомада буд. Апай Чароз, бигӯем, ки имрӯз мо якчанд наворо биромад, якчанд рӯз пешам гапи шапо, яъне ки Сабир, Сабир Ҷапаров, ҳамон президенти Қирғизистон, вақте выступать мекунад, дар харитаи Қирғизистон дар қафош аст, Ворух дар байни Қирғизистон мондагӣ аст, дигар территорияра ҳам хел гирифтагӣ, ҳамон территорияи спорный ра гирифтагӣ аст. Фикру назари шумо, яъне модаро, чӣ аст? Яъне ки мо чӣ хел ӯро бармегардонем? Мардум, бачаҳо чӣ хел бармегардонанд ӯро? Ин ман пешам ина ман гуфтагӣ будам, пешам таи Ворих ба ҷанг шудагӣ буд ку, ҳамин пайта ман ҳарф задагӣ будам. Чире ки ман ҳамин СС Етимов ми ким чизе бало ҳастай ку, ин вазир ми, чӣ баломи, ин номашаям иқа ёд надоруму, ҳамин хона сохта рафта рафта договор карда, а тарсиданаш ҷанг бисёр нашавад гуфта, тарсиданаш, а тарси худашон гузаронда дода омадагӣ буд. Ман ахбори қирғизоро ман тамошо кардагӣ будам, ҳамин пайто тамошо кардагӣ будам, забони худашон ки ҳамин хел гуфтагӣ буд. Баъд иҷо ино гуфт, ки Тоҷикистон гуфт, ки ҳукуматдоро гуфт, ки мо надодем, гуфт. Қирғизистон гуфт, ки мора хонаҳои моро чаппа кард, хонаҳоро мара чаппа кард, роста мо кати ҷанг кард, бисёр мо талофат хӯрдем, барои ҳамон ин заминҳоро гузошта дод, гуфта ахборот додагӣ буд. Барои ҳамон ин а тарсии худашон, фоидаи худашон як барои баъд ин фоидааш ҳамин буд, ки бисёр боро дуздӣ меомад ҳамин тараф, ҳаминора бастагӣ буд, раҳашона граница ра бастагӣ буд, борҳои дуздӣ омада наметонад бисёрашон. Барои ҳамон ино атарсӣ бо гашта ҳамин договор кардан ба ин Воруха дордагӣ буд, заминҳоро Воруха додагӣ буд, ино ба обратно бастан, боз шартнома кардан. Ба ино чӣ мегӯяд? Халқ ба мегӯяд, ки мо надодем, мегӯяд. Ино мегӯяд, мо додем. Ин под вопрос ай, барои чӣ ки ина ин худашон калона кардагиай, имам таппакати СС Етими Худозода кардагӣ буд, ҷони худашон халос кардана, Қирғизистон рафта мора накушад гуфта, а тарсӣ додагӣ буд ин заминҳоро. Мо только и кай гардонда метонем, кай хел ин кай ки СС Етимов хонашон кати, оилаш кати а кор меравад, хона сохта таппак а оилаш монополо кор меравад, мегрезад ми, чӣ кор мекунад, баъд президент нав меояд, дигар договор бикунад. Картая мебинем, и карта а Тоҷикистон ай Вориху замин Тоҷикистон шуда омадагӣ буд. Қирғизистон нав омада, майда майда кӯчида омада, инҷа ҷобаҷо шудагӣ буд, кӯчида кӯчида омада, палатка кети, дига чизо кети. Ин ҷои замин, замини Вориха, замин, замини Тоҷикистон буд, просто а тарсӣ додагиай, а тарсӣ даст мондагиай. Кай ки манавин СС Етимов кати ин Худозода меравад, ин гапаш намегузарад дига, уже всё, всё рафт, изо ина дига кор намеравад. А дига саводдор ягон президент биёяд, дигар шартнома карда агардонда, беҷанг, беҳаминам мешавад. Ман фикри ман ҳамин буд. Ӯ харидагӣ аст, дар ҳолати харида боша, агар агар қирғиз розӣ нашава, баъд чӣ мешава оқибаташ? Қирғиз розӣ нашавад. По-любому ҷанг бой медиҳад. Ҷанг бой медиҳад қирғизон. Метарсад аз Тоҷикистон. По-любому медиҳад. Қирғиз бой метиҳад ё ки тоҷик бой метиҳад ҷангда? Қирғиз бой медиҳад. Қирғиз бой медиҳад. Халқаш кама якумаш. Дуюмаш манавин оружие, манавин ин хеле ки чизош, чем Тоҷикистон инаш камай. Барои ҳамон. Як тарафа Ӯзбекистон ҷанг рафтаестай. Амин чӣ мегӯяд? Манавин граница Ӯзбекистон тарафаш бисёр ҷошон уже вайрон шудагай, бехона бедар мондагай. Мана чӣ мегӯяд? Манавин гилам, гилам, палама ҳамин кӯнаро оварда, чоркунҷа карда, ранги палатка, палатка ба шиштагай. Ино зорашон намерасад ака. Бисёр ҷошон палатка ба ҳозир зимистон ба палатка ба шиштагай қирғизон. Уже қашшоқ шуда рафта қирғизон. Як замоне бо Ӯзбекистон гапошон гирефтагида то дуруни Ташкента рафта буданд аспоқатӣ шаво гузашта то Ташкента аспоқатӣ шаво рафта ҳамла мекарданд. Ҳамла мекарданд. Просто Қирғизистоне президенташон надонистагай. Баъд дониста гуфтагӣ буд ки як кнопка, ҳамин кнопкаро меҷиқад, қирғиз пас пола гум мешавад гуфтагай. Ҳама ҷошона мино дига дига чизора Ӯзбекистон мондагай. Ай ино метарсад. Як кнопка всё. Мана мехел меҷиқад, уже всё, Қирғизистон тамом мешавад. Қирғизистон метарсад аз Ӯзбекистона. Ҷанг карда наметавонад. Ягон чӣ карда наметавонад. Просто ино худошона, ино фақат амин чӣ мегӯяд, як тарафаш ҳаста ки ино ҷафсанд. Ино иноқай. Як мушта ино. Мехезад, мегӯяд ино мехезад. Тоҷикистон ин чизо нест, метарсад. Қирғизистон ғулом нест. Тоҷикистон ғулом, ғуломи сараша бардошта наметавонад халқи тоҷик. То кай? Худошона ғулом таваллуд шудагай, ғулом шуда мемонад. Аз 30 соли поинаш. Болошам ҳамихел уже оҳиста-оҳиста омадааст. Ино фикр мекунад ки ғуломи хубай мегӯяд. Не, ғуломи хуб нестай. Просто озода хуб аст. Ман Тоҷикистон ба худама инсон ҳис намекардам ман. Кай ки ман аз Тоҷикистон берун баромадам, Русия омадам, худама ман ҳис кардам, уже ман фаҳмидам ки ман инсон будам. Ман ҳақ ҳуқуқ доштам. Ман намедонистам ҳамин чизо. Тоҷикистон ба инсон ҳақ ҳуқуқ надорад. Ягон чи надорад. Инҷа ман ҳақ ҳуқуқ дорам. Шукронаи Аллоҳ. Ман документ дорам, ҳама чи дорам. Любой ҷой мерам, менто мебинад, яким очрат чез медиҳад. Баъд мегӯяд ки документ дорӣ? Ҳо, мегӯям, документ дорам. Документа мебинад, роҳи сафед мегӯяд. Барои чӣ ки документам 100%. Дига ин ман ҷои край даюм. Чунки инҷа ҷои адхаш мегӯяд, барои ҳамон диққат намерасад халқ ба. Москва ба Питер ба дига дига ҷо ба ҳо азоб медиҳад. Азоб медиҳад. Барои чӣ ки инҷа адхаш бисёр нест. Инҷа адхаш бисёр ай, халқ бисёр мешавад, ҳар хел миллат бисёр мешавад, барои ҳам инҷа азоб намедиҳад. Без документ бошад, ҳо азоб медиҳад. Документ дорара намерасад инҷа. Ҳаминаш ба ман ҳамин хурсанд мешавам ки ҳамин ҷо ман омадам. Инсон будаги ман фахр ғурур мекунам. Ҳозир ман инсон будам. Фахр мекунам ки ман инсон шуда дунё омадагим. Ҳамина ман шумидам ака. Ман Тоҷикистон будаги ман намедонистам ҳақ ҳуқуқ дорум, надорум, ман ки ҳастем, ҳайвон ҳастем, не, вообще ҳақ ҳуқуқ надоштем. Манавин чӣ мегӯяд? Озодона гап зада наметонистем. Мо озод будем ки чива озодона гап зада наметонем. Тоҷикистон ба. Барои чӣ ки ғуломизм ҳастай Тоҷикистон ба ҳолиям ғулом шуда омадагӣ мо ғулом шуда мерем. Кай ки ин эма ҳамин тафак акор нараванд. Мо ғулом шуда мемонем. Фарзандаи моро ин оилаш давом бидиҳад, фарзандаи фарзандошона невараҳо ҳама авлоди ман ғулом шуда мебарояд. Ман ина намехоҳам. Ман ина намехоҳам. Рай ҳамон. Бале. Саломат бошӣ, Пайчарозбону. Мо румон муборак боша. Ба ҳар ҳол. Раҳмат калом. Дар паноҳи Худо бошам, Худованд нигаҳбонаш шавад. Узури калом ман ҳақорат кардаги бошам аз халқа. Ман ҳақорат кардани набудам. Просто ҳақиқата гуфтам, ҳақиқат талх мешавад. Ҳамина будонад. Дар паноҳи Худо бошам, Худованд нигаҳбонат шавад. Саломат бошед. Саломат бошед. И апай чароз аст, ҳама вақт моро тамошо мекунад ва выступать мекунад. Ватанои азиз, фикр назари шуморо ҳам гирифтем, шумо ҳам гуфтен, ҳар чӣ ки гуфтен, ҳар чӣ ки медонистен гуфтен. Баҳарҳол боз як бор дига ҳамватанои азиз мегӯем, ки маъракҳои агар ки хоҳем обрӯи тоҷик, тоҷикистонӣ дар дунё нареза, шарманда набоша, аз ҳамон инсонҳое ки дар каналотон хос барои чанд пул кор мекунам гуфта рақсҳои фаҳшу фоҳиша мегузорен, ин рақсҳоро удалить кунен, кӯшиш кунен. Ба умеди пул шида ку миллаттона нафурӯшед, ба умеди пул шида обрӯтона нафурӯшед. Обрӯтона ку ба гӯб табдил натен. Аз ҳамо ба ном актёру дигар дигар илтимос ай шумо удалить кунен, каналотона тоза кунен, накунен ҳамун саҳначатона. Ба умеди 4 сум шида обрӯи миллата нарезем, обрӯи сарзамина нарезем. Аз пушти шумо ҳар як инсон тоҷика бибина, хиёл мекунад ҳамун ранги шумо як девона аст тоҷик. Аз пушти шумо ҳамин чиза мекунад. Тоза кунен, илтимос ай шумо. Вақтш меяд, баъд ба статья ҷавоб мегӯен ин коротон. Ҳозир фурсат аст, тоза кунен, дафшен ай театр, санъат, куклни пуклнитон дафшен, дига ин чизҳоро съёмка накунен. Ӯ арзонтартон меғалтад. Аз шумо хоҳиш мекунем ира. Ва аз генералоам хоҳиш мекунем як бор фикр кунем дар ин масъалаҳо. Ва аз тамоми бригадиру посреднику рекету бандите ки ба номи худшон дар Россия гаштестед, ҳеҷ вақт ба умеди 4 сум пул кор мекунам, ҷип сувор мешавам, дар Россия хона мекунам гуфта тоҷики хита ғулом накун. Тоҷики хита 20 нафара бурда дар Россия ҳақша мехӯрда, ин кора накун. Ба умеди шикамат обрӯи миллатта нафурӯш. Ба умеди шикамат миллат ватанта нафурӯш.